довари эҳтиётӣ Амирҷон Хуркашев аз шаҳри Душанбе. ҳуҷуми дастаи Хатлон боз як ҳуҷуми дигар аз канори чапи майдон хеле хуб истифода мебарад ва гол инҷо дӯстони гиромӣ ҳисоб шуда мешавад 1-0. ҳуҷуми ниҳоят хубро Парвиз Боқиахунов ҷамъбаст мекунад бо як маҳорати олӣ. партофтам аз ҷониби Умарҷон Шарифулло як бори дигар мебинем. ҳисоб 1-0 дақиқаи 11-уми вохӯрӣ ва меҳмонон ба сафи пеш мебароянд. бори дигар ин ҳолатро бубинед. бисёр ҳам хуб партоф мешавад. Узоқов инҷо Узоқов пеш аз ҳама капитани даста Умарҷон Шарифов тӯбро ба Узоқов партоф ва Узоқов моҳирона бозӣ кард ва ҳоло ин зарба аз ҷониби футболбози ин даста зада мешавад. бисёр моҳирона ва тӯб вориди дарвоза мешавад. вазъияти стандартиро футболбозони дастаи клуби марказии варзиш истифода бурданд ва Шодибек Ғафоров дар дақиқаи 17-ум ҳисобро баробар кард. дақиқаи 17-уми вохӯрӣ ҳисоб баробар шуд ва дар ҳақиқат инҷо ба маврид гуфтан аст ки акнун бозӣ боз ҳам ҷолибтар хоҳад шуд. бубинед бале инҷо девори муҳофизро деворе ки гузошта шуда буд ӯ фиреб дод ва аз бари он ҳама гумон доштанд ки тӯб ба майдони назди дарвоза партофта мешавад, аммо шуд боз як партофти дигар ва муҳофизатгирон инҷо хеле хуб бо маҳорат ин тӯбро аз назди дарвозашон берун мекард, аммо ин голе ки зада мешавад фикр мекунам ки инҷо Бахтиёр Қаландаров буд. ҳоло бори дигар бибинем. бале ин маҳз Бахтиёр Қаландаров буд ки беис як зарбаи ниҳоят хубе зад ва ҳисоб дар дақиқаи 34-ум тағйир ёфт. 2-1. акнун футболбозони дастаи мизбон ҳоло як бори дигар бубинед муҳофизатгирон тӯбро мегарданд ва беист инҷо баъди баргаштанаш бе ягон тайёрӣ бо пои чап зарбаи хубе мезанад ки Шаҳром ҳам аз ҷояш наҷунбид. ва ниҳоят қисми аввали вохӯрӣ ба анҷом мерасад бо натиҷаи 2-1. дӯстони гиромӣ қисми футболбозони дастаи Хатлон барои баробар кардани ҳисоб боз онҳо дар ихтиёрашон 20 дақиқаи дигар доранд. бисёр ҳам хатарнок буд инҷо дидед Ҷалилов. ҳоло бозӣ дар кадом ҳолат аст? 2-0 буд. бале ҳоло натиҷаашро ман надида истодам ва барои ҳамин ҳам баъди дар барномаи иттилоъотӣ мо шумо ин натиҷаро хоҳед дид. ҳоло боз футболбозони дастаи соҳибони майдон ба пеш мераванд ва инҷо ва ниҳоят дӯстони гиромӣ уштаки довар баланд мешавад бо ҳисоби 2-1. клуби марказии варзиши Артиш ба ғалабаи дуюм дар мавсими соли 2020 сазовор мешавад.